ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. духтаро дар бозори Корвон тарафи Тиллобозор наҳум дарвоза якм риёд мешавад. яъне магазинҳои шишагӣ, магазини Мелек шоп, магазини Фаришта. Аз инҷа ман бисёр навор мекунам. ҳама борои тоза туркӣ дорад духтаро. ҳозир ман нишон метавам. ирӯз бо аксия сар додагиян дар двойкаҳо, дар куртаҳо. ҳозир дар рафти навор мебинен. боварӣ дорам маъқултон мешавад. шумо медонед аллакай ки Фаришта чӣ хел аксияҳои зур мекуна борои тоза туркира. Марама духтаро доставкаам доранд, рақамашон ҳаст дар рӯи экран. ина бинен, инами двойкаҳо. ҳозир ман шумо якта ба якта нишон метавам кадомаш чанд сими шидагиай. ҳозир духтаро якм сар мекунем ай кардиган, ай бори новинка. И пеш чанд сум буд? Ино 350 сомон буданд, 200 сомон шудагиянд. духтаро ира бина ина хичон пуштагиянд. беҳад хушрӯмед. духтаракои азиз, имрӯза навори мо оғоз мешавад аз школа правилного питания. духтаро иҷа танҳо барои занҳояй. марамад ман рақамҳои хоҳаракам мемонам, шумо нависенша бо шумода мефаҳмона. бо нархи арзон шумо метавонед омада анами мактаба гузарен. иҷада фақат машқ нест духтаро, машқшон камтаракай. баъд медонед хеле развлекательни машқояй. шумо бе диета метавонед ки иҷада хароб шавен. иҷада асосан духтаро аз ҳисоби анамин дуруст истеъмол кардани хӯрок шумо метавонед ки хароб шавен. беҳад ҷои нағз барои занҳо. ман иҷара аллакай медонам бисёр шиносои ман омадагиян хароб шудагиян духтаро. отзывҳои беҳтарин доранд. и хоҳарак бо худаш ҳами тарзи ҳаёти солим, тарзи дуруст истеъмол кардани хӯрока шумода якта ба якта хушрӯ карда мефаҳмонад. баъд нархошонам нархи арзонай. инчунин духтарако ина иҷара аҳамиятенда. бисёре аз мо мегем ки мо мисол хароб намешавем, барое ки биненда аз ҳамхе наследственнист мо фарбем, оилаи мода ҳама фарбе, аю мо хароб намешавем. ё ин ки аз ҳисоби экология, ё ин ки аз ҳисоби стресс ма фарбештагӣ мегем хароб намешавем. вале духтаро иҷада биненда дар ҷаҳон исбот кардагӣ ҳастанд ки 75% фарбешавии одам аз ҳисоби нодуруст истеъмол кардани хӯрок мешавад. барои авай духтаро бисёр фикр накарда касоне ки хароб шуданиянд бе диета. шумо гушна намешинен, шумо диета намешинен духтаро. медонен ки вақте диета мекунӣ, агар 10 кило хароб шавӣ, баъди 2-3 моҳ мумкин ки 30 килои дига вазн гирӣ. лекин иҷа ҳамин хубиш дар инае ки дуруст истеъмол кардани хӯрока шумода нишон метиҳанд чӣ бояд истеъмол кунен. баъд ҳам серен шумо ҳам дуруст истеъмол мекунен, ҳам дигар ӯ вазне ки мепартоен духтаро, ӯ вазн бар намегардад. мисол бадан хеле кашол намешавад. хулас духтаро нависеди хоҳаракда. баъд бо як супер аксия барои подписчикони мо доранд. анамин намуд бай анализатор. анализатора бинен духтаро, японский анализатор. и параметрои шуморо гап мезанам. барои подписчикони мо и беплай. мисол шумо и висида тарозуда метавонед хутона баркашен. гап мезана ки чанд фоизи шумо равғанай, яъне ҳамин бадани шумо аз чанд фоиз равғани зиёдтӣ иборатай. хулас и падарка барои шумо духтаро нависеншона шумода мефаҳмонанд. тоба мана 200 сомон шидагай, 350 сомона кардиган тоза бори турецки. бофташ ҳам қахша ина ҳама ваёша нишон метиҳем. бо качестваша шумо метонен омада ай пеш бинен. барое ки аллакай чанд сол шид фаъолият мекуна Фаришта фақат бо бори туркӣ. мана Куфтаи ки оз дар танаи худам ҳастанд. чанд шида? Лентон марҳамат кунед бори навомад. Расветкаи сиёҳ бисёр присидагӣ буданд. ино размераи стандартанд. нархаш чанда? инора 550 буданд, 350 суми кардем. ина духтаро оригиналои туркӣ тоза якм сортош 550 сомон буд, ҳозир 350 сомон кардагиян. мана духтаро боварӣ дорам маъқултон мешавад. борои Фаришта хушрӯай качествош. мана инаи двойко арзон шид духтарако. тоза турецки ангорка. нархаш чанда? ино 450 буданд, 250 сомон шуданд. на 450 сомон, на двойкаҳо 250 сомон шудагай. качествай ира бинен.
ангуркаги тоза. 650 сомонӣ. Мана. 600 сомон буда. Гарантия ино катушки наметия. ангуркаи тоза ҳамроҳи брукуш. Ина расветкоша бинед қахшру. Иншалло боварӣ дорам. нархошон 350 сомон ангуркаш. 450 сомон будан 230 сомон. духтаро 450 сомон набошад 230 сомон. раҳмат. Айнани шумо ин аксияро мо эълон кардагем 250 сомон суперцена. А ихе 230 сомон. ина тамошобино иам ҳамун 450 сомон ай ҳозир 230 сомон да шумода метиҳанд. Аксияй марҳамат кунед. Барои медонен бисёр касо менависонанд баъди 3-4 рӯз боро тамом мешавад. Барои ми кӯшиш кунед. Ай аксияй нағз, ай молои беҳтарин ақиб намонем. ина духтароиро бинем качествои гарини хушрӯи гуфти гапо як бор хитон бо омада бинен тамошобино бори тоза ба ҳар ҳол бори тозаяй Турецки оригинал бо ба ҳар ҳол ай пешай наздик биен бинен. ана тамошобино инам 230 да метиҳана Ба хотири клиентаи шумо 230 сомон. ина тамошобино 230 сомон да пешниҳод мекунанд. марамат раҳмат шумодая духтарако диден чӣ хидбойко хушрӯанд. Ино як донагӣ мондагиай. нархш чандай вая Ино ҳамахе 230 сомон. ина 230 сомони двойкои тоза туркӣ качествои хуби хуб. агар касе наворои пештарак ма дидагӣ боша мо навор доштем 450 500 600 будан ин модело ҳозир бошад аксия Качествошон беҳтаринан инора. ишам 230 а Мана. Мана. Балшимеркадан мешава, ай хели маламерка шодан. Стандарт ҳадино стилшофак оверсайзе. ана иша хушрӯа Присидан ина марҳамат кунен клиентҳо. Бисёр ай Россия ина марҳамат кунен муштариё. ё чанди Инам 250 сомон метиҳам. Ино 450 сомон буда. не Мо духтаро мегум дар навор касе санчадор ки ма 350 харида будам хафа нашаванд. Барои ки ахирон аксияи зимни моҳай иншалло ки бо идофар харид кардем бо арзонтон мекунем. духтаро аксияи беҳтарин охирон аксияи зимнӣ мешава бо нархи арзон. марамат дер накунен биёен касе ки доставка мехоҳад нависен фаришта дар рақамош ҳаст дар рӯи экран доставкатон мекунанд. мана ира бинем бо баъд ай ино тамом шудагӣ буд шояд ҳамагӣ 3-4 дона мондагӣ бошад. иран беҳад бисёр пурсидан ина марҳамат нархш чандай инора 280 сомон кардагӣ будам аксия дар асл 450 сомон буд ҳозир 250 сомон. ина духтаро 250 сомони двойкои фасони бад мана тоза бори турецкӣ аллакай фаришта худаш бисёр муштарӣ дорад ки мисол турецкӣ либосора чанд сол боз аз харидорӣ мекунанд аз аними дукон леки хостум шумо да ин подписчико нишон тиём ҷои фариштара то ин ки бо нархҳои арзон борои туркира тавонен харидорӣ карда. марамат ҳое ки дар хона мешинанд бисёр хоҳиш доранд ва ҳамин хотир ба хотири канали шумо ина бинед 280 сомон мо аксия додастем дар магазин барои клиентҳои тридочен ки 250 сомон беҳтарин ана баъд ина духтаро биёен омадан бисёр ёша бинен бо инора бинен 320 сомон аксия кардам инам 450 сомон будам а инора шумо дама 270 сомон метиҳам. беҳтарин саломат бошед диден духтаро 270 сомони анами хедвойкои хушрӯ марҳамат метавонен биёен боварӣ дорам иншалло бо биан хушрӯана фасон расветкои хушрӯи бадан духтаро баъд материалшам аҷоиба каира бинем материалш хеле боя борхтон биёен тамошобино ай пеш бинен бо дига ай пеш баъд бо кирта дорена киртоорам аксия кадагиан ози киртоорам нишон метиҳем духтаро хушрӯи астами киртоо ки баҳорина аксияи кам кардагӣ будем бисёр хафагӣ кардан ки мақсад шумо чӣ бай кирторо арзон намекунед ина марҳамат 450 сомон кардем ина духтаро 650 сомона кирта ҳозир 450 шид ино беҳад хушрӯ борай духтаро и кирто беҳад хушрӯанд ина ма ҳозир расветкоша шумода нишон метиҳам айнами қисми боло аямиай мана дутта модел дора ҳам замокдор ҳам без замок аҷоиб фасон 450 сомонӣ пешниҳод кардагиян лекин дар ҳақиқат ҳам бори хушрӯай и чандай хушрӯа кирта
اینا منه. هم 350 متیم تا بهترین دخترا باری اوریجینال انا 350 سومون ده شما ده میتین تماشا بینا بیاین حتما گپ زنین اینا میدونین متریالش عجیبه بو منه فیرمای مرستور شاید مرینه شاید بدونن اینه دختره کو خرمال استفاده کردگیم همین متریال تننگی نمانی همه چیزه مثلا ما یا بسیار پوشیدگیم هیچ نمیشون مرحمت کنین یا تمه گیرن دخترا اینا چند سال میبرند کرتای ترکی هیچی نمیشوه منه پیش بهت شروعه این نرخش چنده؟ ایران 350 سومون کرده منه هم 350 سومون دخترو اومده با بینین با نقصتر میشه و خواهیم دستفکتون میکنن اینا بسیار کلینت ها پرسیده بودن ما گفتیم تمام شده یک تا این ما یفتیم این نکرتن خشروی کرتا ای چنده؟ 250 سومون 250 سومون بود نورو دمو 350 بده گیفته حاضی 250 میتونین خریداری کرده دخترو دوبای کشه بینین کرتکچه کتی سپورت ستیل نرخش چنده ای؟ 250 سومون میتیم اینا این 500 سومون بود 250 سومونه دوبای ترکی من دخترو 500 سومونه حاضی 250 سومون شدگی ای انا بعدن دخترو هست با انا دوبای ها اینو چند شدگین؟ اینه دخترو 100 سومون یک تمون دگی ایله که دخترو باری تورецکی تو زنم خیلی کرتای فسون ویازنی منم کسی دا نصیبش باشه دخترو ایم خشروبای 130 سومون ده حاضی میتیم دخترو مخلوطون میشه و کچستوش زورای شم خشرو ای چند شدگی ای؟ ای 300 سومون 600 سومون بودن این او 300 سومون یک دونه موندگی ای انا بعد اینا رو هم کمش موندگی بینید کاردیگانوی دخترو بینین در روزن انا تکمش یک طرفه ای نرخش چند ایره؟ اینا رو 250 سومون دمیتیم بهترین دخترو دیدین؟ 300 سومون اکسیا دادستم حاضی 250 سومون ده پیشنهاد کردگی دخترو انا بعد باز این شانل به حد کچستش نازه نبینید اینم 230 سومون دمیتیم 230 سومون شانل حاضی 230 سومون ده کاردیگانی خوشروبی شانلش موده پیشنهاد میکنن اینم یک دونش موند ای چنده؟ 180 سومون بهترین کرتای ترکی توزه ویازنی با نرخ ارزان میتونن خریداری کنن انا بعد اینا رو هم اکسیا کردم بابا اینه یه خوشروه رحمت اکسیای ما حاضر 300 سومون بود و به خاطر کانال 280 سومون دیدین عکس ده 300 بودن حاضی شما ایره میتونن که 280 سومونی خرین کچستواشون بهترینن منه متریالاشون در حقیقت هم خوشروهی چی نمیشه دخترو از این چند تا رسویتکا هسته میتوانین اومده ببینین ختون دخترو در حقیقت هم مدل نوینکا ای چند شدگی ایران 280 سومون من ایشم بینین نمیتیم بدیل شد گیرن دخترو خوشرو به حد فسان تماشا بینم 280 سومونه من ایشه ببینین دخترو قاجای بایه خلاصه تماشا بینا بیاین بازار کاروان طرفی تیلو بازار نهم دروازه ویایه مگزین چنده؟ مگزینی رقم 6 ملیک شاپ در بیرونم هم که نویستگی حوزی از طرفی بیرونم مشموده نوار میکنم بینین لیکن بابری دارو مخلوطان میشه و فسانی بدن ای چنده؟ اینم کمشمون ای همگی 4 دانمون 700 سومون اینه دخترو 1300 میفروختیم 850 اکسیا کرده بودیم اینا مرحمت کنین فیرما نیو کالور گارانتیا دارم اوریجینال حوزی 700 سومون شدگن دخترو نوارو ما بینین همین 3-4 هفته پیش نوارو تماشا کنین همین ما 1100 مونده بودیم 1200 بود حاضر باشد 700 سومون شدگن نیو کالور دو دونه ایران مون 450 سومون منه اینو باشد 1000 سومون بودن حاضر 450 سومون 40% 50% عکس رفته است کیتکوی به حد کالون منه رزمری کالون
касе ки балшмерка приста буд балшмеркомон 500 сомон. Бисёр ина 500 сомонӣ ҳаста. Иам невкалораи тоза турецкӣ. Ҳамаш качествошон оригинал як фирма хайҷа биянай пеш бибир калона. Иша бобинен фасонишқа хушрӯ. Иам 500 сомона. Иношам 500 сомонӣ тамошобино. 400 сомон кардан. Ана ин моделош бошад. Ин ранга боша 400 пешниҳод мекунам. Кам мондагад мо 500 сомон кардагием аксия ба хотири канали идо чунки 400 сомон. ҳатман тамошобино биёен, боварӣ дорум маъқултон мешава. рақамҳои фаришта дар рӯи экран ҳастай. касе доставка мехоҳад нависенша, доставкаям мекунанд. баъд пончоора бинен тамошобино, беҳад пончои хушрӯ, хеле свободне меиста. шумо метавонед инра юбка кати пӯшен, аз ду тараф разрез дора. метавонед брюкои хеле кушод яке ӯзи промадаги вай кати пӯшен беҳад хушрӯ метова. разрезшам метавонед маҳкам кунен духтаро, чандта ранг дора. нархиш чанда ина юбка кати пӯштагиан бинед чӣ хушрӯвай. 350 сомон будан 200 сомон кардем. 350 сомон буд, ҳозир 200 сомон шидагай. материалш ангоркаяй. ина духтаро хушрӯвак. бисёриё медонам ки бисёриё оверсайз мепурсанд ки хеле хушрӯ истада, часпидагӣ набоша. марамад инамин варианта метавонен гирен. мана нархиш арзон шидагай 200 сомон. тоза туркӣ. ина биёен айпеш бо бинен. материалшам хушрӯвай. ана баъд иҷада бо туника ком қа бисёр омадагай. ҳамаша акция кардагай. И чандай? Кам мондагиан инорам 200 сомон. мана 200 сомонӣ. аз ҳисобе ки кам мондагиан духтаро барои авай 200 сомонӣ. ҳамаи ино қимат буданд тамошобино. 160 сомон. не моделорам хушрӯ. ҳозир 160 сомон шудагай духтаро. Инора медонам клиентҳо истифода кардаги бисёр миннатдорӣ кардан. Ино шона мешаванд. мана вязкаи тонкиай духтаро, ино катушки намезананд. мана баъд бо ҳаста янам хе туникои хушрӯ. 200 сомон ранг киртае дарозай духтаро. 200 сомон марҳамат. метавонен омада ай пеш бо худтон бинен. айзону поён ай бинен да чӣ хел дарози хушрӯай. 200 сомон турецки тоза. мана размершам размери нағзай духтаро. ба ҳазур биёен тамошо кунен ай пеш. баъдан метавонен харидорӣ кунен. аз ин сафедам дора. диден рақамҳои фаришта ҳастай дар рӯи экран. касе ки доставка мехоҳад нависен, шумода доставка мекунанд. на тамошобинони азиз биненда инамино ҳозир 350 сомонӣ шидагиан. 550 сомон буданд, ҳозир 350 сомонӣ. ҳамаш двойкои фасон хушрӯ. ино катушки намезананд. бори тоза турецкиай. бо як бор омада хитон ай пеш бинен. ира бинен чӣ қадр двойкои хушрӯ доранд. ҳамаи ваёш ҳастай, расветкош ҳастай. инази ай пешам нишон метем. хеле медонед тонки вязкаай. катушки намегира вапше. беҳад хушрӯ. баъд медонед ин тарафта анам курткое ки гуфта будам, ҳамаш невкалорое ки арзон шудагиан. ино 1200 будан, ҳозир 700 сомонӣ шудагиан духтаро. сафеди ки ҳастай 400 сомон. дутаро сафед боша 400 сомонӣ. беҳад нархи хуб кардагиан. палтоям инчунин ҳамаш арзон шудагай. тоза бори туркӣ. ай чанд сум сар меша палтотон? ҳозир палтои ҷа аксиямон ай 500 сомон сар мешава. бо и барда бо навор кунен дорем палтое ки арзонтар 350 сомон. тамошобино дар магазини фаришта шумо аз 350 сомон сар карда палто мегирен. 200 сомонош амо видео када будем тамом шид. ҳозир бошад боз аз 350 сомон сар шида шумо палтои тоза туркӣ метавонен харидорӣ кунен. хулас борошон ҳамаш хушрӯвай, борошон фасонан. ина идвойкора бинен. идвойко ягон ҷода неста. и чанд суман? инамино идвойко 550 сомон ай бо биан арзон мекунам. 550 сомон ай бо арзон мешава. хулоса ҳамаи борошон борои эксклюзивни фасон хушрӯвай. тамошобинони азиз бинен инаи палто ҳамаш арзон шудагиан. нархи ино 700-800 будана. 800 сомон буд. инора мо 400 сомони аксия кардагием дар дуконмон. ба хотири канали кридо чунки 350 сомон. ина тамошобино 350 сомон.
раҳмат. Ина духтаро диден чихе палтои фасон арзон штагиай марҳамат биёен 800 сoma палтора шумо 350 сомонда метонен харидорӣ кунен. Ай пеш хушрӯи бадан чанд расветка дора кам мондагиай леки духтаро марҳамат. Мана биненда чихе палтои фасон камшмон як донаги мондан ина инош боша бо балшмеркай майнавори пешина беҳад маҳкум кардан ина бинен качествош зури бадан духтаро ёшава ми нарх инора 450 кардаги инош 450 сомон тамошобино 1000 сомон буд балшмерка ҳозир 450 сомон ай марҳамат метавонен омада аз анами магазини Мелик Шоп бозори Корбон тарафи Тило бозор наҳум дарвоза якум қатор шашум магазин мешава ай пеш фасони бадан бо хутон бинен духтаро дигарай ҳозир бо ҳиҷоб доран ҳиҷобошонам нишон метем ва ёрам ҳамаша бо нархҳои арзон пешниҳод кардагӣ ҳастанд ҳозир нишон метем якта ба якта тамошо карда метонен интихоб кунен таро ҳиҷобҳои хушрӯ фасон ин материалош чиа шифон оригинал ина шифонои оригинал и двухсторонний ай ина духтаро двухсторонниёе ки оригиналан шумо и тарафшам пушен и тарафшам пушен мешава оригиналош нархаш чандай ино 650 будан 350 сомон 650 сомон будан ҳозир 350 сомон штаган баданаи спорт стилоша бинен ҳиҷобои спорт стил чихе хушрӯан ино чандан инорам 350 сомон крепан материалошон 350 сомон штагиай духтаро мана касседа дар корай биёен материалошонам хушрӯ ҳиҷобои спорт стил мана иша бинен бисёр клиентҳо хоҳиш кардан дар ватан нависанд мана пушаймон намешавен духтаро хонаи худо доранд иншалло ки ина мана марҳамат кунен иша ба ми нарха 350 сомонӣ инорам 350 сомон ина духтаро ҳиҷобои хушрӯи туркӣ ҳамаш меган оригинал турецки тозаян 350 сомон штагиай марҳамат биёен бо айпеш хутон бинед як бор духтаро борошон беҳад борои нағзай пешина беҳад бисёр фурӯхтем ҳо и фасони бад меиста бисёр маҳқулан амо ду донаи дигаи доре марҳамат нархаш чандай литу чӣ мушнига ино 300 сомонӣ метием 350 духтаро карда будам худ 600 сомон будан 350 сомон 300 сомонда метиям материалаш аҷоиб фасонак духтаро стилиш хушрӯ танада хушрӯ меиста марҳамат метавонен биёен харидорӣ кунен 300 сомон ба инаи киртовора бинен мана киртовошам хушрӯа инам ҳиҷоб ҳам ҳиҷоб меша пушида ҳам курта ҳам ҳиҷоб ҳам курта нархаш чанда 250 сомон ина инамуда боша 250 сомони духтаро фасони бадан мана аҷиб и материала бин иқа хушрӯай фасони бадан ана ба наҷа як донаи дига ҷинсай ҳаста ки мозир як донаша пешниҳод мекунем нархашон мерошан ҳастанд ино аксия 400 сомон ина тамошобино 700 сомоно ҳозир 400 сомон штагиай аксияда биёен айпеш бинен оригиналан мана 400 сомонда ягон ҷода ин нарх нестай як дона мондагиай метонен 400 сомонда харидорӣ кунен тарако спорт стил киртои спорт стила мо навор доштем ина марҳамат ҳозир инами қаш мондагиай и остинош стилиша байния диден чихе хушрӯ трёхнитка материалош начос дора духтаро ҳичи намешава гарантия дора аксияи 50% мана 300 сомон штагиай 600 сомон буд ҳозир 300 сомонда шумо метавонен харидорӣ кунен ҳозир бо дигар рангошам нишон метия ҳамаи рангош хушрӯай бо фасоношам аҷоиботай духтаро марҳамат ира бинен охи ҳамаи ино бори мишок дора чӣ тавре ки гуфтум материалошон ҳамаш двухниткау трёхниткаяй турецкиёи тоза якум сортуш качествошон гарантия доранд духтарако шабинем бо стилиш бо фасони бада аҷоиб хушрӯ 800 сомон будан 400 сомон шуда иш 400 сомонай ана дигарош бошаш 300 сомон штагиай мана ҳамаш почти трёхниткан ҳамаш гарантия аз ин навор доштем духтаро бисёриё харидан ҳамаш розиянд духтарако барое ки качествоошон зури бадай мана расветкоша диден духтарако касое ки пурсида биден марҳамат
میتوانین که اومده خرید میتوانین درخواست کنین فرشته دستافکتون میکنه. انا اینا رو هم هسته. انا بعد دخترکو اینو چند انا این نمودو هسته 350 سوم. تماشابینان عزیز با همین نوار امروزه ما جمع بست می شود. این نوار از بازار کاروان بود طرف تیلو بازار نهم دروازه یکم ریاضیاتی مغازین شیشگی می شود. نمیخیل مغازین ملک شاپ ششم مغازین براشون همش برای خسرو بودن دخترکو. اینا یورا دیدن یا اوریجینالن به حد پسونک مانا دخترو چطوره که دیدن براشون همش من نشون دادم در رفتی نوار با چیزی که در کارایتون شما رقم سوداگر در نویسین فرشته را من رقمش موندگیم باش مده در واتساپ میفهمونن.